қисми сеюми повести Одина бозгашт. Одина 3 соли пурра дар зовуд кор кард. ҳарчанд музди хизматаш кам буд, азбаски нахӯрд, нанӯшид ва сарфакорӣ кард, ба нияти тӯй хеле чиз посира намуд. 1 туб сатин, 1 туб чит, 1 туб суф, 2 рӯймоли фарангӣ, 1 либосвор шоҳӣ ва 1 ҷуфт кафшу маҳсиро пеш харида дар хурҷин ҷой карда монда буд. гумон мекард ки ҳар гоҳ Гулбибӣ ин чизҳоро бубинад, 3 соли ҷудоиву бекасиро ки бояд дар ин муддат хеле душвориҳо дида бошад, аз хотир фаромӯш хоҳад кард. Одина модаркалони меҳрубони худро низ аз ёд набароварда буд. барои ӯ савғотӣ гӯён 1 либосивор чит, 1 либосивор суф ва 1 қарвор дока харид. барои бачагони қишлоқ ва ҳамсоягон қадре қанд, қандалот, конфету чой харида ба кулвор андохтанро фаромӯш накард. моҳи марту апрел мавсими кори зовуд тамом шуд. роҳи кӯҳистон ҳам андаке аз барф пок шуда, ба қавли кӯҳистониён ағба хартоз шуд ки қофилаи муҳайёи сафар гардид. Одина ба 3 сум барои бор кардани колаи худ маркабе харида, 20 тангаи нақдаи бухориро ба миёнаш баста, бо қофилаи муздурон ба роҳ баромад. Одина ба роҳ баромад, аммо дилаш аз ғояти изтироб аъзои баданашро дар ларза андохта буд, зеро пешомади худро намедонист. оё сиҳат саломат ба ватан мерасида бошад, ё ин ки дар роҳ талаф шуда орзуҳои худро ба гур мебурда бошад. баъд аз ба ватан расидан оё маҳбубаи худро ҳамчуноне ки гузошта буд дар хона меёфта бошад? агар ба ӯ осебе расида бошад ё ба чанголи дигаре гирифтор шуда бошад, пас ҳоли дили номурод чиҳо хоҳад шуд? агар толе мадад карда номзади худро бе ҳеҷ осебе дар хонаи худ саломат дарёфт, оё хотирҷамъона тӯю тамошо карда дар миёни дӯсту душман ошкоро ин моҳ симо рафиқаи умри ман шуд гуфта метавониста бошад? ё ин ки ба финаву фасод арбобкамол дучор шуда ба зиндони ҳокими вилоят гирифтор ва ё дуввумбора ба фирор аз ёру диёр ночор мешуда бошад? ин хаёлҳои талху ширин, ин гумонҳои неку бад ва ин васвасаҳои пурташвиш ки ҳеҷ ошиқи шайдое аз худ дураш карда наметавонад, Одинаи бехонумонро ки саргузашти махсусе дошт, лаҳзае ба ҳоли худ ором намегузошт. Одина асбоби сафарро ба маркаб бор карда, ӯро пеш андохта, худ чӯбдастае гирифта аз дунбол пиёда мерафт. аммо хаёлаш гирифтори андешаҳои дар боло навишта шуда буд. гоҳо дилаш аз ғояти умедворӣ ба ҷӯш омада, ҳамроҳи корвониён нақши мулло мегуфт ва муносибати ҳоли худ ин нақлро месуруд. домани кӯҳ лолаи анбӯҳ, бар сари ман ҳавои ту зиёда карда, роҳ пур аз санг, маркаби ман ланг, шавқи ту дар роҳ туам пиёда карда. кабки париро аз чӣ рамида, тири нигоҳе магараш нишона карда, мурғи хушилхон, булбули хушхон, васфи гули рӯи туро тарона карда. ва гоҳо аз камоли маъюсиву наумедӣ дар дарёи андӯҳу андеша фурӯ рафта, чун ғарқшудагони дар об аз худ бехабар роҳ мерафт.
қисса кӯтоҳ. корвоне ки одинаи мо ҳам рафиқи он буд, ба сарҳади хоки қаротегин расида манзил гузиданӣ шуд. корвониён ҳанӯз бору бунаи худро фуруд наоварда буданд ки одамони зодчӣ ва навкорони ҳокими қаротегин атрофи онҳоро фурӯ гирифтанд. бору бунаи онҳоро ба гӯшаи гирд оварда қаровул гузоштанд. маркабҳоро бошад ба тарафе кушок карда бастанд. худи аҳли қофиларо ба гӯшаи бандивор нишониданд. баъд аз ягон ягон ба ташвишу кофтков даромаданд. либосҳои мусофиронро то нифаи эзорашон кӯк канда диданд. астару абраи ҷомаҳояшонро чок заданд. чоруқҳояшонро аз пояшон кашиданд. дар ин кофтгов ҳар чӣ нақдинаки ёфтанд ба як рӯймоле ки дар пеши мири закотчӣ паҳн кардагӣ буд андохтанд. албатта дар ин яғмои умумӣ 20 тангаи одина ҳам рафт. корвониён фарёду фиғон мекарданд. бо лобаву хушомадгӯӣ ба навкарон ва закотчӣ мегуфтанд: ба ҳоли мо раҳм оред. мо дар туркистон арақи ҷабин рехта нахӯрда нанӯшида нафақаи аҳлу аёл гӯён ин 5-6 пулро захира карда будем. раво медоред ки баъд аз чандин сола мусофирату ғурбат дасти хушк ба пеши хурду резаҳои худ биравем? закотчӣ гуфт: мо мусулмонем, шумо ҳам мусулмонед ва табааи подшоҳии исломед. бояд ба ҳукми подшоҳу аҳкоми шариат итоат кунед. мо бору бунаи шуморо мебинем, ҳисобашро месанҷем. ин нақдинаҳоеро ки гирифтем ба ҳаққи закотҳои молҳоятон ҳисоб мекунем ва ба дасти шумо хати закот медиҳем. ба сабаби он хат шумо аз дастдарозии дигар омилони закот эмин мемонед ва ба хонаи худ саломат меравед. ин амр амри подшоҳи ҳукмуи шариат аст. ҳар кас аз ин амр гардантобӣ кунад, молашро ҳам ярғу гӯён подшоҳӣ мекунем ва дудашро дар банди занҷир кашида ёғивор ба зиндони қаротегинаш мефиристонем. дигар ҷои гап нест. ва салом. бечорагоне ки дар ғами 54 нақдинаи худ хун мехӯрданд, бақияи молу ашёи худро низ дар наздикӣ талаф шудан дида ночор лаб фурӯ бастанд ва ризо ба қазо дода сар ба зер андохта нишастанд. навбат ба тафтишу кофткови борҳо омад. кулвору хурҷинҳоро ягон ягон кушоданд. ҳар матое ки ба назарашон хубтар менамуд, якеро савғои мо, дигареро ин ба ҷониби мири ҳоким муносиб аст ва они дигарро ин барои бегиҷон бисёр мувофиқ аст гуфта мегирифтанд. навкарони хурд ҳам дар навбати худ аз рӯймолеро дар бағал задан ва аз лундаи қандеро дар киса андохтан рӯй наметофтанд. корвониён ки ҳама муздур диданд, ҷуз гирьяву зорӣ дигар чорае надоштанд. аммо навкарони сангдил ба фарёди гирьяолуди ин мазлумон ба хандаи истеҳзо масхара доштанд, муқобилӣ мекарданд. муздуроне ки ба заводҳо кор карда ба ин намоишҳои инқилоби феврал ҳамроҳӣ намуда вазъи инқилобиро шунида буданд, имрӯз ба яқин донистанд ки аҳли зулму бедод, арбоби истибдод аз кадом дину миллате ки бошад, ҷуз тороҷ кардани зердастони худ кори дигаре надоштаанд. дину шариат асбоби мардумкушӣ ва силоҳи яғмогарии онҳо будааст. наҷот аз ин маҳлака як шудани пролетарҳои ҳамаи мамлакатҳо будасту бас. хуласи калом навбат ба кушодани бори одина расид. ҳамин ки як туб сатини сурхи парчагули синдил намудор шуд, закотчӣ беихтиёр аз ҷои худ барҷаста
монанди калхоте ки парчаи гӯштеро дида бошад, бо иштиҳои том чанг зад. туби сатини мазкурро чангол зада гирифта, ҳай ҳай, ин хуб мол будааст. бегиҷони хурдӣ ба ҳамин нусха як туб сатин супориш карда буд. бобои ин шахс аст гуфта ба яхдонӣ андохт. одинаи бечора ки ҳанӯз ғами 20 тангаро фаромӯш накарда буд, ин ҳолро дида ба чашмони пуроб бо як ҳолати бечорагӣ гуфт: ҷаноби бек, ба пот мирам, ҷонам фидоят, ба пеши пои бачагонат мирам. ин сатинро ба нияти тӯй гирифтаам. раво мадор ки тӯи ман аъзо шавад. чӣ мешавад ки инро ба ман бубахшӣ, ба ҷавониву номуродии ман раҳм кунӣ. закотчӣ гуфт: эй бача, бисёр фарёд макун. худ мегӯӣ ки тӯй дорам, магар ба бегиҷон тӯёна намедиҳӣ? ин чӣ бешармӣ аст? закотчӣ ғайр аз ин рӯймоли фарангро гирифта ба ҷайби худ зада, ин тӯёнаи мост гуфта ханда мекард. гирьяву зории одинаро масхара медошт. дар вақти кофтукови молҳо аз бори шариф ном сароибон 2 қадок чойи кабуд баромад ки ба як нусха рӯзномаи кӯҳна печондагӣ буд. закотчӣ рӯзномаро дида ба навкарони худ фарёд зада гуфт ки бубинед ин ҷадидро. навкарони гургманиш ки сала биёр гӯянда кала меоварданд, шарифи бечораро лагаткӯб карда, бо ресмоне дасту пояшро баста ба гӯшае гузоштанд. закотчӣ ба корвониён гуфт: оё дар миёнаи шумо хешу табор ё ёру ошнои ин мурдат ҳаст? нишон диҳед. корвониён ки аз сабабу ҳикмати ин бигирӯбубанд бехабар буданд, дар ҳайрату бим афтода бо сад тарсу ларз гуфтанд: ин мардакро мо намешиносем, танҳо рафиқи роҳи мо аст. закотчӣ дубора қофиларо пурсиш мекард ва мегуфт: рост бигӯед, кадоми шумоён ҷадидед? корвониён ки аз масъалаи ҷадиду қадим тамом бехабар буданд: мо ҷадидро намешиносем ва ба ин ном касеро надидаем гуфта ҷавоб доданд. дар ҳақиқат ин бечорагон ҳам бесавод буданд, шабу рӯз дар меҳнати сиёҳи худ саргардон буда, аз воқеаҳое ки дар ин солҳои охири дар бухоро ба болои ҷадиду қадим воқеъ шуда буд, хабардор набуданд. аз ин моҷаро магар ҷадид номи гунаҳкоре будааст ки гурехтааст ва ӯро суроғ мекунанд гуфта гумон бурданд. бинобар ин мо ҷадидро намешиносем ва ба ин ном касеро надидаем мегуфтанд. хуласи калом, ашёву маркаби шарифро подшоҳӣ карда, худашро ба нигаҳбонии 2 навкар ба қаротегин фиристоданд. дигарон корвониёни торожида ҳам ба ҳолати табоҳе рухсат ёфта ба роҳ даромаданд. вақте ки корвониён ба даруни вилоят даромаданд, дар ҳар ҷое ки ноиби қозӣ, амлокдори ҳоким ва закотчӣ ба онҳо вомехӯрданд, баъзе ба номи закот ва баъзе ба номи савғотӣ аз онҳо чизе ба зуру заҷр меситониданд. дар ин қатор бештарин чизҳои аз тороҷи аввалӣ боқимондаи одина ҳам рафт. агар мусофирон хати закоти закотчии сарҳаддодаро нишон диҳанд, инро нигоҳ доред. агар дарди сар шавед, тар карда мехӯред, ба мо лозим нест. агар ба шумо дар кор бошад, мо ҳар қадар ки хоҳед ин гуна хатро дода метавонем гуфта масхара медоштанд. муздурони бечора бо каму беш матоъ ва колае ки аз тороҷ боқӣ монда буд, ҳар кадом ба тарафи хонаи худ рафтанд. одина ҳамроҳи сангин ном мардикоре ки қишлоқаш ба деҳаи ӯ наздик буд, раҳсипор шуданд. вақте ки онҳо ба сари дуроҳае расиданд ки
аз он ҷо ҳар кадом ба хонаи худ бо роҳи ҷудогона мерафтанӣ буданд, Одина аз сангин ба рӯзи тӯй омаданашро илтимос карда аз якдигар ҷудо шуданд.